Шодӣ нишод ёратон бод, дӯстони гиромӣ, мухлисони футбол, ҳамчунин бинандагони варзиш. Инак барномаи Тобозӣ аст ва имрӯз бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар ҳамаи минтақаҳо ба поён мерасад ва мову шумо имрӯз бозиҳои ду дастаи Тоҷикистон, клуби марказии варзиши Артишро бо Нефтчии Кара Балтаи Қирғизистон ва ҳамчунин Хуҷандро бо Дордой тамошо мекунем. Аз ин рӯ барномаи Тобозӣ ҳам маҳз дар ин бора ҳарф мезанад ва имрӯз бо ман дар студия Парвизи Маҳаммадамин ва ҳамчунин Фаридуни Шарифзод ҳастанд ва ман мегӯям, ки инҳо он нафароне ҳастанд, ки бозиҳои ин дастаҳоро хуб диданд ва бори аввал дар таърих имкон ҳаст, ки дастаи Хуҷанди Хуҷанд ба бозиҳои финалии минтақавӣ роҳхат гирад. Ин албатта хеле хуб ҳам ҳаст барои сатҳи футболи Тоҷикистонро дар ҳам Осиё нишон додану ҳам дар байни дигар давлатҳо. Аз ин рӯ хуш омадед ба барномаи Тобозӣ ва фикр мекунам, ки ҳамаи мо бо рӯҳияи болида омадаем, ки Хуҷанд имрӯз ба комёбӣ ноил шавад. Ҳарчанд натиҷаи 0-0, 1-1, 1-2, ҳатто бохти 2-0 ҳам метавонад, ки Хуҷандро ба даври бозиҳои дигар гузарад. Хуб, аз ин бозӣ шумо бозиҳои ҳар ду дастаро дидаед. Ман фикр мекунам, ки чизеро гуфтанӣ ҳастед, ки масалан мухлисони мо намедонанд. Чӣ гуфтанӣ ҳастед, чиро интизор ҳастед? Хуб, аз суҳбате, ки дирӯз Рустам Хоҷаев дошт, маълум мешавад, ки бачаҳо на барои мусовӣ ё ягон натиҷаи дигар, балки барои ба даст овардани ғалаба ба майдон мебаранд. Ин бисёр муҳим аст. Ҳарчанд болотар шумо ёдовар шудед, ки чанд ҳисобҳое ҳаст, ки бо вуҷуди бохт ва ҳатто мусовӣ моро метавонад ба марҳилаи баъдӣ барорад, аммо бачаҳои мо бояд ба ин чиз бозӣ накунанд ва гӯем вобаста ба он ҳаракат накунанд, балки ҳадафашон пеш аз ҳама дар майдон натиҷаи мусбиро ба даст овардан бошад. Чун баъзеам вақт мо дидаем, ки борҳо дастаҳо агар ҳамин тартиби корро пеш гиранд, пешпо мехӯранд ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум мешаванд. Бубинед, бо вуҷуди он ки дастаи Дордой дар бозии якуми худ аз Копетдоғ мағлуб шуд, аммо шонс ин даста ҳам дорад барои баромадан аз гурӯҳ, яъне таносуби беҳтари тӯбҳо ҳатто метавонад онҳоро ҳам аз Хуҷанд ва ҳам аз Копетдоғ дар гурӯҳ, яъне таносуби бештари голҳо, зиёда аз се гол, муваффақ гардонад. Аз ин хотир бояд мо ба ин бозӣ ба рақобате муносибат накунем, ки танҳо барои мусовӣ ба майдон мебароем ё ягон бохт бо ҳисоби минималӣ моро ба марҳилаи баъдӣ барорад, балки ҳадаф ва мақсади асосии мо натиҷаи мусбиро ба даст овардан бошад, чун ин бозӣ бисёр принсипиалӣ ва муҳимам ҳаст. Хуб, албатта ман ҳам ба мисли Парвиз такя мекунам ба суханони сармураббии Хуҷанд Рустам Хоҷаев қабл аз оғози дидор, ки ӯ ишора кард, такя кардан ё ки дар фикр нигоҳ доштани он ҳисобе, ки мусовӣ онҳоро ба даври минбаъда мебарорад, ин шояд он қадар хубам набошад барои даста, зеро онҳо барои се имтиёз ба даст овардан талош хоҳанд кард. Ин бисёрам хуб аст, чунки ғалаба кардан, албатта, гарчанде ки мусовӣ барои мо имкон медиҳад дар плейоф иштирок кунем, вале ғалаба ин як имтиёзи дигар аст дар ҷадвали умумии коэффисиентҳои Конфедератсияи футболи Осиё, ки ин бисёрам барои мо зарурам ҳаст барои шонс додан ба дигар дастаҳои Лигаи Олӣ. Аз ҳамин лиҳоз фикр мекунам, ки бо он вазъияте, ки айни ҳол дастаи Дордой қарор дорад дар чемпионати дохилӣ, он қадар мавқеаш хуб нест, натиҷаҳояш дар ҳафтаҳои охирам он қадар хуб ба чашм намерасанд, мураббӣ иваз гардид. Ба ақидаи ман, Хуҷанд имконият дорад, ки бар Дордой пирӯз шавад. Дуруст мегӯяд, дӯстони гиромӣ. Дар ҳақиқат мо ҳам орзуи онро дорем, ки дар ин бозӣ дастаи Хуҷанди Хуҷанд ба комёбӣ ноил шавад. Мо бовар дорем ба уқобони Хуҷанд, ки дар ин бозӣ ҳам мисли он ки дар бозии аввал бо Копетдаг доштанду онҷо ба пирӯзӣ бо ҳисоби 3-1 расиданд, инҷо ҳам ғалаба мекунанд. Аммо чизи дигареро ҳам бояд гуфт, ки бозии дастаи мунтахиби Тоҷикистон ва Қирғизистонро ҳамаи мо дидаем ва он ҷо ҳама гумон доштем, ки ин вохӯрӣ бо пирӯзии яке аз дастаҳо анҷом меёбад, аммо натиҷаи мусовӣ дар натиҷа ҳосил шуд. Ман фикр мекунам, ки инҷо вақте ки шумо гуфтед, ки ҳоло сармураббии даста Рустам Хоҷаев мегӯяд, ки имрӯз як бозии зебо нишон медиҳад танҳо барои ғалаба, албатта, ин чизҳое, ки ҳоло мегӯянд, каме ба назари одам сатҳӣ менамояд, чунки дар зери дир ин аз мудофиа бозӣ кардан ва ба ҳуҷум рафтан аст. Шумо фикр намекунед, ки ҳамин тавр аст? Хуб, албатта, дар ин бозӣ агар мо муқоиса кунем ҳунарнамоии дастаи Дордойро дар бозии гузашта бо Копетдоғ, пас интизор шудан мумкин, ки Хуҷанд ҳам бо такя ба хатти дифоъ бозӣ мекунад. Ин бад нест дар умум бигирем, агар мо воқеан ҳам ба хатти дифои худ бовар дошта бошем ва як назму низоми муайян бошад. Аммо чӣ тавре мебинем, баъзе вақт ҳамин бо хатти дифоъ ба хатти дифоъ такя карда бозӣ кардан мушкилиҳои муайяни худро пеш меорад, ба он хотире ки мустаҳкамии хатти дифоъ он қадар боварибахш натиҷабахш нест ва гӯем, ин метавонад дар баъзе аз ҳолатҳо панд диҳад моро. Бибинед, дар ҷараёни қисми дуюми бозӣ бо Копедоғ чӣ гуна бартарӣ дар ҷониби бошгоҳи туркманӣ буд ва онҳо хело фишори зиёд оварданд ҷониби дарвозаи дастаи Хуҷанд. Танҳо ин ки онҳо маҳорати ё малакаи доимии бозиҳоро давоми моҳҳои охир надоштанд ва мо каме кӯмак кард дар заминаи бартараф кардани ҳуҷумҳои онҳо. Вале дар баробари Дордой пурра ба хатти дифоъ нишаста бозӣ карда, ман фикр мекунам, он қадар бояд хуб набошад ин чиз. Дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, дуруст аст, аммо мо мехоҳем ба чанд оморе таваҷҷӯҳ кунем, ки инҷо ҳоло шумо бозиеро мебинед, ки Хуҷанди Хуҷанд дастаи Дурдойро бо ҳисоби 3-1 мағлуб кардааст ва ин дастаҳо дар радифи бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бо ҳамдигар ду вохӯрӣ анҷом доданд ва дар як бозии дигар Дурдой ҳам ба комёбӣ муваффақ шудааст. Ҳоло инҷо, бале, ин таърихи ҳамин рақобатҳо ҳастанд. Ин ҳанӯз соли 2019 буд ва дар ҳамин сол ҳамчунин Дордой бо дастаи дигари Тоҷикистон, чемпиони феълии Тоҷикистон ва чемпиони солҳои охири Тоҷикистон, пайдарпай Истиқлоли Душанбе ҳам панҷ бозӣ анҷом додааст ва ин бозиҳо ҳам манзури шумо мегардад ва дар он бозиҳо албатта бартарӣ бар чемпиони мо аст. Вале дар соли 2019 Дордой Истиқлолро бо ҳисоби 2-1 мағлуб карда буд. Вале дар бозиҳои дигаре, ки ҳоло мо мебинем, бо Истиқлол бо ҳисоби 4-1, ҳам дар бозии рафту баргашт 4-1 ва як бозии дигараш бо ҳисоби 2-0 аст ва як бозие, ки дар соли 2012 ба вуҷуд омадааст. Ин бозӣ, дӯстони гиромӣ, бозиҳо барои Ҷоми Президенти Конфедератсияи футболи Осиё буд, ки шумо хуб медонед, он ҷо ҳам дастаи Истиқлоли Душанбе ба пирӯзӣ ноил шудааст. Яъне сатҳи футболи моро Истиқлоли Душанбе бо як дараҷаи хеле хуб, масалан, ҳимоя кардааст. Ва имрӯз Хуҷанд ки чун ба майдон меояд, ҳоло гуфтем, ки уқобони Хуҷанд метавонанд, ки ба пирӯзӣ ноил шаванд. Ҳарчанд бибинед, соли 1976 Хуҷанд таъсис ёфтааст ва соли 1977 Бишкек ва ин дастаҳо, ҳарчанд ба ин нигоҳ накарда, ки масалан, яке дер ва дигаре хеле барвақт таъсис ёфтааст, Хуҷанди Хуҷанд алҳол унвони чемпиони Тоҷикистонро надорад, вале Дордой бошад, 13 маротиба чемпиони ин кишвар шудааст, 10 маротиба ҷомро гирифтааст, Хуҷанд бошад, панҷ маротиба. Хуб, Дордой боз ҳамчунин дар бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё каме ҳам бештар буд. Кадом мумкин гуфтанд, ки хати Хуҷанд, ки ҳоло нағз баромад кард дар муқобили дастаи Копедаг, инҷо мо дидем, ки бисёр як шурӯи зебо буд. Фикр намекунед, ки дар аввалин дақиқаҳо Рустам Хоҷаев мисли он ки якбора то дақиқаи ҳафтум метавонистем се гол занем, аммо ду гол задем? Шумо бозии гузаштаро дар назар доред? Бале. Фикр мекунам, ки бозии гузашта барои дастаи Хуҷанд, албатта, қабл аз ҳама ин ғалаба муҳим аст ва мо соҳиби се имтиёз гардидем, ин бисёрам муҳим буд. Ва баъдан, вақте ки дар дақиқаи сеюм ҳисоб кушода шуд, албатта, вақте ки дар оғози рақобат ҳисоб кушода мешавад, мухлисон, тамошобинон, худи бозингарону мураббиён мехоҳанд, ки он бозӣ бо ҳисоби бузург ба анҷом расад. Вале чӣ гуна ки ишора кардам, ғалаба аз ҳама муҳим буд. Хуҷанд, албатта, имкониятҳои зиёди голзаниро ҳам дошт ва дар ҳамон дидор Далери Ёдгоров бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард. Дурахшиши ин футболбозро мо дидем ва ба ақидаи ман, бозии ӯ дар рақобат бо Дордой ҳам хеле ҳам калидӣ мешавад, чунки аслан бигирем, дар чунин рақобатҳои муҳим футболбозоне, ки калидӣ ҳастанд, онҳо бояд нақши муҳимро бозанд ва дар ғалаба саҳм гузоранд. Хуб, қисмати дуюм ҳам, чӣ гуна ки Парвиз қайд карданд, дар бар муқобили Копедоғ каме мушкилтарам паси сар гардид барои Хуҷанд, вале ба ҳар ҳол се имтиёз муҳим буд ва мо онро ба даст овардем. Ва бубинед, ки дар рафти ҳамин бозӣ хатти пеш ё ҳамлаи футболбозони дастаи Хуҷанд бисёр хуб ҳаракат кард. Дар умум, агар мо ба ҳайати дастаи Хуҷанд таваҷҷӯҳ кунем, чаҳор футболбозе ҳаст, ки бевосита ба хатти ҳамла сафарбар шуданд. Ҳарчанд ду нафари онҳо ба ҳайси ниммуҳофизатгарони канорӣ бозӣ карданд, яъне яке Сканян аз канори рост ва дигаре Далер Ёдгоров аз канори чап. Ва дар марказ мо Артур Левковецро бо ҳамроҳии Ҷаҳонгир Эргашев дидем. Яъне чаҳор қувваи бисёр хуб дар ҳайати ин даста ба хатти ҳуҷум сафарбар шуданд, ки ҳар кадоме дорои маҳоратҳои вижаи инфиродӣ ҳастанд ва ҳамин чиз боис шуд дар бозии гузашта, то фурсатҳои бисёр хуби голзаниро ба вуҷуд оранд. Ва баъдан бубинед, дар қисми дуюми бозӣ, вақте бозӣ барои мо мушкил шуд, Рустам Хоҷаев тағйиротҳои хубро анҷом дод ва ин чиз ҳам дар ҷараёни ҳамон бозӣ ба мо кӯмак кард. Яъне гуфта метавонем, ки ҳоло интихоб барои сармураббии дастаи Хуҷанд ҳаст, ҳам дар ҳайати аввалия ва ҳам дар ҳайати эҳтиётӣ, ва онҳо бояд ҳамон услуб ё тарҳи бозие, ки дар баробари дастаи Копетдоғ доштанд, ҳаракат кунанд, ки дар баробари Дордой нишон диҳанд. Албатта, шумо дар бораи таҷрибате, ки гуфтед, ин албатта Тоҳир Балодӯстов аст дар байни ҷавонони Хуҷанд. Ӯ ҳам яке аз нишонзанҳои беҳтарин ҳам ҳаст. Вақтҳои охир дар чемпионати Тоҷикистон ҳам хеле дер ба майдон мебаранд, аммо гол мезанад. Ва дар ин ҷо ҳам, яъне чӣ гуфтам, ки аз курсии эҳтиётӣ баромадани чунин бозигарони ҷавон шакли бозии Хуҷандро дигар мекунанд. Дар мадори ин бозӣ боз дигар бозигароне ҳам буданд, ки ҳоло бибинед, ин ҳамин ҳолате, ки ҳоло ман дар назар дорам, инҷо як имконияти зебо буд барои гол задан. Инҷо ҳама кӯшиш мекарданд, ки аллакай гол зананд. Ман фикр мекардам, ки дар бозие, ки бо Копетдаг буд, Дордой бо Копетдаг буд, ҳисоби 1-0 буд, аммо 10 нафара аз дақиқаи ҳаштум футболбозони дастаи Копетдаг 10 нафара бозӣ карданд, яъне як нафарро аз майдон ронданд ва чунин буд. Шумо шарҳ додед ин бозиро, Копетдаг беҳтар буд ё Дордой? Бо сабаби он ки албатта як нафар кам буд дастаи Копетдоғ дар майдон, дастаи Дордой бартарӣ дошт аз ҳисоби ташкил кардани ҳуҷумҳо, теъдоди умумии зарбаҳо, зарбаҳои рост. Вале бояд бигӯем, ки дастаи туркманӣ бисёр хуб дифоъ мекард. Дар лаҳзаҳои зарурӣ садгузорӣ саривақтӣ дида мешуд, пеши зарбаҳои ҳарифро мегирифтанд ва дар навбати худ тавассути аксулҳуҷумҳо ба ҳариф мушкилиҳои бениҳоят зиёд эҷод карданд. Маълум шуд, ки ҳамон мушкилиҳое, ки дар бораи дастаи Дордой мегӯянд, воқеан ҳам ҷо доштааст. Ин на танҳо ба ҳунарнамоии бади онҳо дар мавсими имсолаи шурӯъ гардидаи чемпионати Қирғизистон, балки ба иштирокашон дар ин мусобиқа ҳам бетаъсир намонд, чун аз ҳайат баъзе аз футболбозони асосӣ рафтаанд. Хуб, инҷо ивази сармураббӣ ҳаст. Ҳоло онҳо пурра, гӯем, намедонанд, чӣ гуна дар ҳамин рақобатҳо бозӣ кунанд. Камтаҷрибагии мураббӣ ҳам эҳсос мешавад, чун ӯ мутахассиси ҷавон аст. Хулоси калом, ба як бунбаст, ба як буҳрон рӯбарӯ шудааст дастаи Дордой ва ман фикр мекунам, бояд мо самаранок ҳамин чизро истифода барем. Худи футболбозони дастаи Хуҷанд ҳам бояд дарк кунанд, ки ин як шонси воқеан ҳам хуби таърихӣ аст барои онҳо. Танҳо ин чиз муҳим аст, ки дар ҷараёни ҳамин бозӣ саросемагӣ набошад. Баъзе вақт амалҳои, гӯем, ғайриинтизор, ки метавонад мушкилиҳои муайянро барои ин тим ба вуҷуд орад, бояд сурат нагирад. Оромона бо тамкин бозиро шурӯъ кардан лозим аст ва баъдан вобаста ба ҷараёни бозӣ мо имкон пайдо мекунем, ки фурсатҳои хуби худро истифода барем. Албатта, ҳама бозигарони мо солим ҳастанд, чун ҳоло бибинед, биёед, агар имконият бошад, мо гӯш мекунем Рустам Хоҷаевро. Албатта, ҳоло, дӯстони гиромӣ, инҷо рахтканро нишон медиҳанд, ки футболбозон маҳз аз ҳамин ҷо ба майдон меоянд ва тайёрии дастаҳо хеле хуб аст. Дордой дар назди мухлисонаш ба мағлубият дучор шуд ва сармураббии онҳо, ки ҳоло гуфт, мо ин навбат дар муқобили Хуҷанд бозӣ мекунем, зеро ки ин бозӣ бозии охирину тақдирсоз аст ва то ҳанӯз мо имконияти ба даври бозиҳои финалӣ рафтанро аз даст надодаем. Ин чӣ маъно дорад? Аз он маънош ҳамон ҳаст, ки имрӯз дар ҳайати дастаи Дордой ҳафт нафар бозигарони дастаи мунтахаби Қирғизистон, ки дар муқобили дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ карданд, ширкат меварзанд. Ин таъсир гузошта метавонад ба бозии дастаи Дордой? Албатта, мо медонем, ки Дордой, чӣ гунае ки шумо қайд кардед, дастаи овозадори Қирғизистон аст, 13 маротиба қаҳрамон гардидааст. Вале вақте ки мо ба натиҷаҳои даста таваҷҷӯҳ мекунем дар мавсими ҷорӣ, он қадар хуб нестанд, зеро айни ҳол аз зинаҳои пешсафи чемпионат Премер-лигаи Қирғизистон Дордой хело ҳам дур аст. Даста аз дар ҷоми Қирғизистон шикаст хӯрд ва маҳз ҳамин натиҷаҳо буданд, ки роҳбарияти даста Ҷумакаевро сабукдӯш карданд ва ба ҷои ӯ мураббии ҷавон, мураббии узбек Сергей Арслановро таъин карданд. Ҳамчунин ёрдамчии ӯ низ аз Ӯзбекистон аст ва новобаста аз ҷавонӣ чунин дастаро ба ӯҳда гирифтанд ва чунин масъулиятро, масъулияти хеле ҳам бузургро дорад ӯ. Ва албатта, қабл аз оғози ин дидор, ба ғайр аз он ки бигӯяд, мо барои ғалаба хоҳем баромад, имкониятро даст надодаем, дигар чизе гуфтан, бигӯем, ғайриимкон аст. Як лаҳза Сергейро гӯш мекунем, ки чӣ мегӯяд Арсланов. Сергей Арсланов гуфта, ман гумон кардам, ки бозигари Помир аст. Давление с любой другой стороны. Опять же, да, это чувство ответственности, как мы и сказали вчера, чувство ответственности непосредственно перед самим собой, перед игроками, перед командой, но, непосредственно, но непосредственно перед болельщиками. Вот. Ребята в хорошем расположении духа и готовы показать хороший футбол. Как раз-таки большое присутствие большого количества болельщиков поможет ли вашей команде или же наоборот? Логично, логично. Болельщики – это наш 12-й игрок, то есть мы все время надеемся и верим, как говорится, в поддержку наших болельщиков. И очень надеемся, что сегодня нам удастся показать красивый футбол для них. Спасибо большое. Спасибо, спасибо, до свидания, спасибо. Ин варзишгоҳи Долон Омурзаков аст, ки дар шаҳри Бишкек қарор дорад, ва ҳоло ҳайати дастаҳо ҳам инҷо ба мо нишон дода мешавад. Хуб, бибинем инҷо, ман фикр мекунам, ки шумо ҳам имконият доред бибинем, ки чӣ тағйироте дар ҳайати дастаи Тоҷикистон ҳаст. Фикр мекунам, ки тақрибан касеро инҷо иваз накарданд. Дар дарвоза Шоҳрух Қирғизбоев аст, баъдан дар хати ҳимоя Фирдавс Абдусалимов, инчунин Самандар Очилов, ҳамчунин Фирдавс Чақалов ва ҳамчунин Наимҷон Иброҳимзода ҳастанд. Дар хати миёна Андрей Левковец, Эҳсон Бобоев, Далер Ёдгоров ва Кароматло Саидов бозӣ мекунанд. Дар хати пеш Ҷаҳонгир Эргашев бо Сергей Циканян. Хуб, ин ҳамун ҳайате ҳаст, ки дар бозии аввал буд, ва имрӯз сармураббии даста Рустам Хоҷаев ягон тағйироте ворид накардааст. Аммо дар ин ҷо як чиз дигарро мехоҳам бигӯям, ки ин ҷо Валерий Кашуба, ин бозигаре ҳаст, ки дар дастаи Хуҷанд ҳам солҳои як, ба фикрам, 2015 буд, бозӣ кардааст, ва дигарон ҳам ин ҷо ҳастанд. Ҷоел Коҷо дар бозии гузашта, фикр мекунам, ки ин бозингар буд ё набуд, аммо дигар бозингарон ҳам ин ҷо тағйирот кам ҳаст. Яъне мо мебинем, ки ин ҷо чун бо ду ҳамлагар ба майдон меоем, инҷо бозии ҳуҷумиро мо пеши рӯйро хоҳем кард. Ва ҳоло ин футболбозон, дӯстони гиромӣ, омода мешаванд. Ва умуман имконият, вақте ки мо дирӯз бо сармураббии даста Рустам Хоҷаев як суҳбате анҷом додем, онҷо суоле гузоштем, ки ӯ ба бозиҳое, ки дар гурӯҳи И ҳастанд, таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад ё не. Рустам ҷавоб дод, ки ҳатман мо ба ин бозиҳо таваҷҷӯҳ дорем, зеро ки мо дар бозии финалии минтақавӣ маҳз аз гурӯҳи И ин дастаеро интизор ҳастем, ки ин ҷо бояд биёяд, ё Суғдиён, ё худ Алтинасир. Ба ҳар нав, имрӯз, чун гуфтем, Хуҷанди Хуҷанд ҳам дар чемпионати мамлакат панҷумин бозӣ ҳаст, ки ҳоло мағлуб нашудааст. Аз 8 май ин тараф Хуҷанд ба мағлубият дучор нашавад. Ду мусовӣ дорад, ду ғалаба дорад ва боз як ғалабаи дигар дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ҳаст. Ва ҳамин тариқ мо ин ҳайатҳоро ҳам дидем. Биёед, суҳбат мекунем дар бораи онҳое, ки имрӯз имконият доранд, ки боз Хуҷандро каме боз мартабаашро болотар бардоранд. Инҳо киҳо хоҳанд буд? Эҳсон Бобоевро ба мо нишон медиҳанд. Хеле хуб медонем, ки Эҳсон Бобоев дар марказ хеле хуб бозӣ ҳам кардааст. Хуб, қаҳрамони бозии даври аввал инҷо ҳоло пеши рӯи мо буд. Албатта, ҳайати дастаи Хуҷанд давоми солҳои охир зуд зуд иваз мешуд ва бисёриҳо ишора мекарданд, ки маҳз ҳамин омил яке аз сабабҳое ҳаст, ки мо устувориро дар иштироки ин тим дар мусобиқаҳои байналмилалӣ намебинем. Ва давоми вақтҳои охир, агар аҳамият диҳем, аз ҷумла дар мавсими ҷорӣ ҳам чанде аз футболбозон ҳайати дастаи Хуҷандро тарк карданд, вале бештари он футболбозоне, ки футболбозони меҳварӣ ҳастанд барои ин тим ва гирди онҳо футболи ин даста созмон дода шудааст, боқӣ монданд. Аз ҷумла дар хати дифоъ Очилов, хуб, баргашти Фирдавс Чақаловро метавонем ишора кунем. Наимҷон Иброҳимзода аз мавсими гузашта ин тараф тақрибан ба футболбозии асосии ин даста табдил ёфт. Дар маркази майдон бошад, Эҳсон Бобоев як футболбози ботаҷриба аст, дар паҳлӯи ӯ Кароматло Саидов шурӯъ аз мавсими гузашта бозӣ карда истодааст ва ҳамчунин Далер Ёдгорову Ҷаҳонгир Эргашев ҳам ҳамин гуна нақш доранд. Ду легионере, ки дар хати ҳуҷум оварда шуд, яке Сканян ва дигаре Андрей Левковиц, ҳарду ҳам бисёр хуб мутобиқ шуданд ва зуд ба фазои ин даста ворид шуданд. Мебинем, ки дар умум интихоб хуб анҷом ёфт, яъне аз ҳисоби ҷалби футболбозон ва мукаммал кардани ҳайат. Ва акнун фикр дорам, вақти он расидааст, ки Хуҷанд бояд аз гурӯҳ боло барояд ва тамоми имкониятҳо ба ин дастаи мо аллакай фароҳам омадааст. Мехостам, ки Фаридун дар бораи Сканян гуфтанд, аммо имрӯз яке аз бозигарони беҳтарини легионер, агар ӯро ҳисоб кунем, хато нахоҳем кард. Дар ҳақиқат, дар ин бозиҳо ҳоло нақшаш, ҳарчанд ба гол задан муваффақ намешавад, дар кӯмак дар хати пеш хеле масъул аст. Вале аз онҳо мо чиро интизор ҳастем, аз он легионерҳое, ки имрӯз то имрӯз дар чемпионати мамлакати мо аллакай даври 10-ум ба поён расид? Ва Хуҷанд ҳам дар бозиҳои Ҷоми Конфедератсия, масалан, ширкат меварзад. Чиро аз инҳо интизор ҳастем ва дар бораи ин легионерҳое, ки омаданд, чӣ мегӯед шумо? Албатта, вақте ки легионер даъват карда мешавад, бояд сатҳи бозии онҳо аз сатҳи футболбозони маҳаллӣ баландтарам бошад, чунки фоидаашон ба даст расад, ҳамчунин бозигарони маҳаллӣ ҳам тавонанд, ки чизеро аз онҳо биомӯзанд. Ва ҳамеша мо таваҷҷӯҳ мекунем, ки Хуҷанд қабл аз оғози мавсим талош мекунад, ки бисёртар ба ҳамин гуна, қариб ки ҳамин гуна навъи футболбозон, яъне ҳамлагароне, ки қомати баланд доранд, яъне аз ҷиҳати физикӣ камеам рушд кардаанд, ба ҳамин гуна нафарон такя кунад. Ва ин мавсим, ки даъват гардидааст Сергей Цканян, ва аслан фикр мекунам, Сергей Левковец ва ҳарду ин бозингар, ки шумо гуфтед, дар шояд дар гол задан он қадар муваффақ ҳам набошанд дар оғози бозӣ, вале ҳастанд ҳамин гуна навъи футболбозоне, ки онҳо гол намезананд, гарчанде ки ҳамлагар ҳастанд, вале фоидаовариашон дар майдон бисёр ҳам хуб аст дар баробари гол назадан. Агар бояд набошад, масалан, соли 2018 Оливье Жиру, агар иштибоҳ накунам, ягон гол ҳам назада буд дар Ҷоми ҷаҳон, вале ӯ ҳамеша футболбози асосӣ буд, футболбози калидӣ буд ва бо мунтахаби Фаронса қаҳрамони ҷаҳон ҳам шуд. Аз ҳамин лиҳоз, вақти ин ду нафар фаро хоҳад расид ва мавсим тӯлонӣ аст, ба плейоф барояд дастаи Хуҷанд, албатта, мо умед дорем, ки ба плейоф мебарояд, хуб, кӯмаки ин ду бозингарро хоҳем дид. Ва дар футболи муосир бояд бигӯем, ки ҳоло на танҳо он лаҳзаҳое, ки футболбозон бо тӯб қарор доранд, балки лаҳзаҳое, ки бетӯб ҳастанд ва чӣ гуна ҳаракат мекунанд дар майдон, бисёр муҳим аст. Аз ин ҷиҳат ман фикр мекунам, ин ду легионери дастаи Хуҷанд воқеан ҳам кӯмакашон ба даста мерасад. Яъне онҳо, ҳатто агар тӯб ба ҷониби онҳо ҳам наояд, бо амалу ҳаракатҳои фиребои худ метавонанд таваҷҷӯҳи футболбозони ҳарифро ба худ ҷалб кунанд ё ин ки мавқеъу минтақаҳои озодро барои ҳамдастҳои дигарашон фароҳам оранд. Хулас, дида мешавад, ки як ҳамоҳангӣ дар амалу ҳаракати онҳо бо дигар ҳамдастаҳояшон ҳаст. Хуб, бубинед, ки инҷо Рустам Хоҷаев дар дарвоза нисбат ба Баротов ба Қирғизбоев боварӣ дорад. Вале шумо агар пай бурда бошед, Қирғизбоев вақтҳои охир, шумо дидед, дар Ҷоми Конференсияи футболӣ, дар Ҷоми чемпионати Осиё дар байни 23 солҳо бисёр хатогиҳояш хеле зиёд буданд. Дар бозии гузашта ҳам, вақте ки гол заданд, унҷо ҳам ӯ метавонист ин тӯбро баргардонад. Чӣ чизҳое ҳастанд, ки, масалан, Қирғизбоевро интихоб мекунад сармураббӣ? Ба ин савол, албатта, ҷавоб додан мушкил, ба он хотире ки Қирғизбоев қаблан дар ҳолати воқеан ҳам хуб буд. Ва бояд бигӯям, ки вақте ин дарвозабон ҷалб шуд ба Хуҷанд, маълум буд, ки ӯро ба ҳайси дарвозабони рақами як ҷалб мекунанд, бо вуҷуди он ки Далер Баротов дар нимаи дуюми мавсими гузашта доимо дар ҳайати асосӣ ҷо мегирифт, вале бештар ин дарвозабон дарвозабони ҳайати ҷавонон барои Хуҷанд маҳсуб мешуд. Бо дар назардошти таҷрибаи ӯ ва он лаҳзаҳои бозие, ки, албатта, дар ҳайати мунтахаби наврасон, ҷавонони кишвар дошт, аз ҷумла дар Ҷоми Осиё, хуб, дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон ҳунарнамоӣ карда буд, ман фикр мекунам, шояд ба ҳамин сабаб бештар ба ӯ такя мекунад. Ҳарчанд бояд бигӯям, ки аз вақти охир мо дарвозабонҳои ҷавони бисёр хуб дорем, ҳам Муҳриддин Ҳасанов, ҳам Қирғизбоев, аммо як мушкилӣ пеш омад: онҳо ба он дараҷае, ки мо мехоҳем, рушд накарда истоданд, яъне пеш нарафта истоданд. Як нав ист дида мешавад дар онҳо, яъне то як дараҷа расиданд, аз ин боло нарафта истоданд. Ман фикр мекунам, инҷо бояд ҳамон гурӯҳи мураббиёни дарвозабонҳо фаъолтар шаванд. Шояд баъзе мушкилиҳои равонӣ ҳаст дар худи ин футболбозон, баъзе тарс ҳаст аз камбудии хатоҳои қаблӣ, ки бояд онҳо рафъ шаванд. Хулоси калом, ман фикр дорам, ки аз ҳамин насли навбатии дарвозабонҳое, ки ба воя расиданд дар Тоҷикистон, дар оянда воқеан ҳам дарвозабонҳои хуб тайёр кардан мумкин. Танҳо инҷо корро бо онҳо ҷоннок кардан лозим аст. Дар ҳайати дастаи, дӯстони гиромӣ, дар ҳайати дастаи Дурдой бисёр бозигарони хориҷӣ хеле зиёд ҳастанд ва баъзе онҳо аллакай шаҳрвандии Қирғизистонро ҳам гирифтанд, ки мо бозии онҳоро дар ҳайати дастаи мунтахаби ин кишвар дидем. Аммо ман фикр мекунам, ки имрӯз дар бозие, ки барпо мегардад, ҳатман Дордой ба сафи пеш меравад ва мо имкониятҳои зиёди аксулҳуҷумро хоҳем истифода бурд. Ба ин суханҳои ман шумо тақвият дода метавонед ё ки мо, тавре гуфтед, аллакай сармураббӣ чун гуфт, ки мо бояд як бозӣ нишон диҳем, ки кушод бошад, бозии кушод бозӣ кардан мумкин аст дар муқобили Дурдой инҷо ё на? Он суханоне, ки гуфт Рустам Хоҷаев қабл аз оғози дидор, ки мо барои ғалаба талош хоҳем кард, фикр мекунам. Пас аз чунин суханон пурра бозии ҳуҷумкори Хуҷандро ҳам мунтазир шудан то ҷоям мушкил ҳам аст, зеро бозигарони Хуҷанд дар мекунанд, ки пурра онҳо ба хати ҳамла раванд, барои ҳариф ҳатман аз аксулҳуҷум имконият меояд. Аз ҳамин лиҳоз, ба ақидаи шахсии ман, Хуҷанд пеш аз ҳама талош мекунад, ки дар хати ҳимоя хуб бозӣ кунад ва баъдан албатта ҳам ба ҳуҷум равад ва аксулҳуҷумҳо албатта ба миён хоҳанд омад ҳам барои Хуҷанд ва ҳам барои Дордой, зеро ин футбол аст, ин варзиш аст, хаста ҳам мегарданд, иштибоҳ ҳастанд, вале пурра ба хати ҳуҷум такя кардани Хуҷандро аз дақиқаи аввал ман интизорам нестам. Албатта, мо медонем, ки Хуҷанд барои ғалаба талош хоҳад кард, вале ба фикри ман, сараввал бозигарони Хуҷанд талош мекунанд, ки дар хати ҳимоя устувор ҳунарнамоӣ кунанд. Дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, ҳамин тавр ҳам ҳаст, мо ҳамин тавр ҳам фикр мекунем, аммо хати миёнаи дастаи Хуҷанд дар бозии гузашта хеле ҳам моҳирона бозӣ кард ва аз худ чун ситора дурахшиданд. Ду голи бозигари мо Далер Ёдгоров ва ҳамчунин Наимҷон Иброҳимзода як имконияти бисёр олии гол задан дошт, инҷо истифода набурд. Ман фикр мекунам, ки имрӯз тақдири бозиро маҳз ҳамин хати миёнаи дастаи Хуҷанд ҳаллу фасл хоҳад кард. Чун инҷо ба ман мегӯянд, ки чанд лаҳзаи дигар ҳаст то оғози саршавии ин бозӣ. Ман фикр мекунам, ки суханҳои гуфтании мо боз чӣ ҳаст? Албатта, онҷо мо дастгирии мухлисонро намебинем. Имрӯз мухлисон баръакс ба дастаи Дордой мухлисӣ мекунанд ва ба ин ҷо омаданд, чун худатон хуб медонед, ки муносибати футболии Тоҷикистону Қирғизистон бисёр дар ҳадди баланд аст. Ҳатто дар бозие, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон он ҷо дошт, аллакай омода буданд, ки барои ҳар як гол задани дастаи Қирғизистон мушакборон кунанду, масалан, оташафрӯзӣ кунанду кори дигар. Ва имрӯз ҳам ҳамин чиз ба мухлисон ҳам кӯмак хоҳад кард барои дастаи Дордой. Акнун ин мушкил аст гуфтан, ба он хотире ки, фарз кардем, дар бозии гузашта бо Копетдоғ ҳамин чиз кӯмак накард. Инам дар ҳоле буд, ки онҳо як нафар зиёд тақрибан 80 дақиқаи ҳамон бозиро сипарӣ карданд. Гап дар сари он ки ибтидо мустаҳкамии хати дифоъ барои мо дар ҳамин бозӣ лозим мешавад, бо вуҷуди он ки мо медонем, ки хати пеш дар тими Хуҷанд бисёр пурқувват аст, аммо баъзе мушкилиҳо дар хати дифоъ ҳастанд, ки гоҳ ногоҳ рӯ мезананд ва агар ин камбудиҳо сар шаванд, пас мебинем, ки як нав дарҳам-барҳамӣ дар амалу ҳаракати футболбозони мо ҳаст. Бояд ба ҳамин чиз роҳ надиҳем. Пеш аз ҳама, яъне устувории хати дифоъ таъмин карда шавад ва баъдан дар ҷараёни ин бозӣ хоҳ нохоҳ имконият барои мо пайдо мешавад. Аз се чор имконият ҳадди ақал як борам истифода барем, фикр мекунам, баъдан ин бозӣ бо сценарие, ки дастаи Хуҷанд пешниҳод мекунад, пеш рафтанаш аз эҳтимол дур нест. Аммо Дордойро ҳам бо чашми кам дидан лозим нест. Ин бозӣ принсипиалӣ барои онҳо ҳаст, барои мо ҳам ҳамчунин. Ва ман фикр мекунам, дастаи Хуҷанд бо тамоми дарки муҳимияти ин бозӣ имшаб вориди майдон мешавад. Дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, мо ҳам боварӣ дорем, ки дастаи Хуҷанд имрӯз тавре бозӣ мекунад, ки мову шумо албатта дар охираш аз натиҷае, ки ҳосил мешавад, кафкӯбӣ мекунем ва умед дорем, ки Хуҷанд ба бозиҳои ниҳоии минтақаи марказ мебарояд ва он ҷо интизор мешавад, ки аз шаҳри Душанбе дар гурӯҳи кадом даста ба муқобили ӯ меравад. Бо ҳамин орзуҳо мо ба Бобо Холмуродзода суханро медиҳем. Ҳоло бозӣ оғоз мешавад ва шарҳи Бобо Холмуродзода манзури шумо мегардад.